салом ба онҳое ки футболро пайгирӣ мекунанд. майдонҳои сабзи аврупоӣ ҳоли ҳозир холӣ аст, вале гапу гузори атрофи он хомӯш намешавад. баръакс ҳоло ҷангу ҷанҷол ва нофаҳмиву хариду фурӯшҳои трансферӣ хеле гарм аст. моро пайгирӣ кунед. рӯз то рӯз мо ба воқеаи таърихии футболӣ наздик мешавем. ҷоми ҷаҳон 2022 дар қатар бояд аз интизориҳо дида боҳашаматтар баргузор гардад. баъзе футболбозони номӣ шояд охирин бозиҳои худро дар ҷоми ҷаҳон баргузор намоянд ва ин боис мегардад ки шонси охирини худро бо тамоми ҷону дил истифода хоҳанд бурд. лионел месси ва криштиану роналду чанд соли охир асоситарин одамони футбол буданд ки то ҳол ягон маротиба на ин ва на онаш ба гирифтани ҷоми ҷаҳон даст наёфтаанд. аргентина ва португалияро мо гуфта метавонем ки фаворитҳои чемпионати ҷаҳон ҳастанд. шояд чун аргентина дар финалисима исбот кард ки аз беҳтарин дастаи аврупо мунтахаби италия зуртар аст. португалия чӣ? натиҷаҳои охири ин мунтахаб дар лигаи миллатҳо нигаронкунанда ба назар мерасад. хулас лука модрич футболбози хорватии дастаи реал дар чемпионати ҷаҳон медонед киро фаворит медонад? дастаи аргентинаро. футболбози реал ба ҳеҷ кас не, ба месси боварии зиёд дорад. ӯ гуфтааст ки мо муқобили аргентина дар чемпионати ҷаҳонии охир бозӣ карда будем ва ғалаба намудем. онҳо дастаи хеле олӣ ҳастанд ва фикр мекунам аргентина назар ба чемпионати қаблӣ дида ин навбат пурқудраттар аст. ҳозир аргентина ба раҳбарии месси беҳтарин ҳайати футболбозонро дорад. месси футболбози махсус аст. онҳо бо ҳам муттаҳид шуданд ва хеле кам шикаст мехӯранд. аргентина бо доштани месси фаворити ҳамешагии ҷоми ҷаҳон аст, гуфтааст лука модрич. агар аргентина дар ҷоми ҷаҳон ғолиб шавад, унвони беҳтарин футболбози сайёра ҳаққи ҳалоли месси мегардад ва дигар ҷои баҳс намемонад. агар чемпион нашавад, роналду беҳтарин боқӣ мемонад. ҳамаи сирҳо фош шуд ки чаро мбаппе реалро ба истилоҳи мавриди қиддат қарор додааст. инро дар дирӯза мусоҳибаи телевизионияш президенти реал мадрид флорентино перес расонаӣ кард. мбаппе муддати анқариб 1 сол бошгоҳи шоҳонаро умедвор намуд ки тобистон ба сафи гаразмониҳо мепайвандад, вале билохира фаронсавӣ ба ҷои он ки ба ваъдааш вафо кунад, баръакс бо дастаи кунуниаш псж тамдиди шартнома кард. ана акнун маълум шуд ки шайхҳои араб мбапперо чӣ хел ба истилоҳи маъмулии русӣ угаварид карданд ки дар псж боқӣ монад. онҳо барои амалӣ намудани гузариш аввал аз маблағҳои калон, баъдан аз шайхҳо ва раҳбарони калони псж ва ҳамчунин президенти фаронса эммануэл макронро ба сифати ба қавле таға истифода намуданд. перес гуфтааст ки мбаппе дар ваъдааш наистод. ӯ қаблан мегуфт ки орзуи ягонааш бо пираҳани реал бозӣ кардан аст. моҳи августи соли гузашта псж нахост ки ӯро бифурӯшад. мо гузариши ӯро қариб 1 сол интизор шудем ва ин навбат худи ӯ кори псжро такрор кард. дар 15 рӯзи охир ҳама чиз 360 дараҷа гардиш ёфт ва сабабаш дар фишорҳои пайвастаи сиёсӣ ва ҷузъиётҳои иқтисодӣ мебошад. ӯ интихоби аз ҳама осонро кард ки дар натиҷа орзуҳо иваз шуданд. занги телефонии эммануэл макрон сабаби асосии боз мондани ӯ дар псж аст. инро ман дақиқ мегӯям. ман дақиқ гуфта наметавонам ки баъди 3 сол бо мбаппе шартнома мебандем. он вақт ҳастем нестем касе дуруст пешгӯӣ карда наметавонад, вале ба ман футболбозе лозим нест ки аз иштирок дар чорабиниҳои сарпарастони тими миллӣ даст кашида бошад. ман гумон кардам ки ӯ ба хотири орзуҳояш талоши бо мо пайвастанро мекунад, вале баъзан орзуҳо бо таъсири сабабҳои беруна амалӣ намешаванд, гуфтааст флорентино перес. сабабҳои зиёдеро метавонем ба боқӣ мондани мбаппе дар псж мисол биёрем, вале ҷаноби флорентино перес ҳам ба сифати президенти бошгоҳ ва ҳам тоҷири муваффақ медонад ки мбаппе барои чӣ дар псж боқӣ монд. барои мбапперо овардан бояд бо қобчаи пул ба париж мерафтанд. бачаи тиллоӣ ана бо ҳамин унвон дар аврупо ҷоизае ҳаст ки ҳар сол ба як футболбози фаъоли дастаҳои аврупоӣ ки сину солашон то 21 сол аст
ҳадя карда мешавад. Якчанд сол пеш ин ҷоизаро Жоао Феликс 126 миллионаи Атлетико Мадрид соҳиб шуда буд ва Голден Бой имрӯзҳо фаъолияташ ба нархаш намеарзад. ӯ то ҳол ягон кори фавқулодае барои дастаи Атлетико накардааст. Имсол низ барои ба даст овардани ҷоизаи Голден Бой номзадҳо хеле зиёданд, вале ба кӣ мушарраф мешавад худо медонад. рӯйхати довталабони ҷоизаи Голден Бой 2022 аллакай маълум шудааст. нашраи итолиёвии Тутоспорт феҳристи 100 футболбозеро нашр кардааст ки даъвои дарёфти ҷоизаи беҳтарин бозигари ҷавони то 21 солаи Аврупоро доранд. дар байни номзадҳо нимоядгарони Боруссия Дортмунд Ҷуд Беллингем ва Карим Адейми, нимоядгари Реал Мадрид Эдуардо Камавинга, бозигарони Барселона Педри, Фати ва Гави, бозигари нави Бавария Раян Гравенберч, ҳимоятгари Динамои Киев Илия Забарни ва дигарон ҳастанд. соли гузашта ҷоизаи Голден Бойро футболбози дастаи Барселона Педри ба даст оварда буд. имсол ба назари ман ин ҷоиза ҳаққу ҳалоли Гави аст. беҳтарин бозиҳоро паси сар намуд ки мухлисон ба ӯ таваҷҷӯҳи махсус карданд. ҳоло мухлисони Барселона ҳама ӯро дӯст медоранд ва эҳтиром мекунанд. дар Барселона на танҳо ӯро, балки аҳлу оилаи ӯро дӯст медоранд. Пике аз муҳаббати зиёд нисбати хонаводаи Гави аз баҳри Шакира, зеботарин хонуми дунё гузашт. собиқ зурҳо футболбозони рақамҳои яки замони ҳозираро тамоман ба қавле писанд намекарданд. агар ба оморҳо назар кунем, худашон дар пеши инҳо ба сифр баробаранд, вале ҳоло ҳам ҳамун бозигарони асри худро беҳтарин мешуморанд. ҳамлагари собиқи Аякс, Милан ва тими миллии Нидерландия Марко ван Бастен гуфтааст ки киро беҳтарин футболбози ҳама давру замон медонад. Пеле, Диего Марадона ва Йохан Кройф барои ман се бозигари беҳтарин дар таърих мебошанд. дар кӯдакӣ ман мехостам мисли Кройф бошам. баъд бо ҳам дӯст шудем. Пеле ва Марадона низ бозигарони беҳамто буданд. Месси ҳам як бозигари олӣ аст, аммо Марадона ҳамеша нақши пешворо дар даста бар ӯҳда дошт. Месси аз ҷумлаи онҳое нест ки ҳангоми ба ҷанг рафтанаш дар сафи аввал бошад. дар бораи Криштиану Роналду, Мишел Платини ё Зинедин Зидан фаромӯш намекунем, гуфтааст Марко ван Бастен. инро футболбози нобиғаи ҳолландӣ дар телевизион гуфт. шояд пушти камера ӯ футболбозони ҳозираро одам ҳам намешуморад. мо ҳам баъди 30 сол мегуфта бошем ки Роналду ва Месси аз намедонам ким кадом як Феличитанову, Теодор Чукравидзеву, кадом як бегназари ёвоние ки шояд 30 то туби тиллоӣ бигирад зур буданд. рӯзномаи англисии The Guardian фаворитҳои ҷоми ҷаҳон 2022 дар Қатарро муайян кардааст. нашрия ҳамчун фаворити асосӣ тими миллии Аргентинаро номбар мекунад. муҳаррирони рӯзнома аз бозии аргентиниҳо дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳонии соли 2022 ва инчунин пирӯзии калон бар Италия дар финалисима илҳом гирифтанд. пас аз Аргентина мунтахаби Бразилия қарор дорад ки ба далели шикасти онҳо аз Аргентина дар финали ҷоми Амрико 2021 каме поёнтар аст. дар зинаи сеюм Испания қарор дорад. The Guardian насли ҷавони бозигарони испаниро ба роҳбарии Педри ва Гави таъкид мекунад, аммо набудани ҳамлагари голзанро мушкилот номидааст. ба 10 фаворити беҳтарини ҷоми ҷаҳон 2022 ҳамчунин дохил мешаванд. Нидерландия, Олмон, Фаронса, Дания, Белгия, Португалия ва Англия. рейтингро тимҳои миллии Корея Ҷанубӣ, Коста-Рика, Қатар, Австралия ва Арабистони Саудӣ ҷамъбаст мекунанд. яъне ин дастаҳо охирин фаворитҳои мусобиқа бо фарзияи The Guardian мебошанд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.